Салом алейкум бачаҳои тоҷик. Ина мо дар ғарибием дар Санкт-Петербург. Карочи скалади чилида да базаи калиски да кор кардем. Карочи дини миллион минус рафтага бори куричко кадаги. Ина ин одама машина рис кард овардаги намҷа. Ина ин братан қариб бо. Ина одамо ина миёянд. Ина ҳама ина миё. Карочи дини миллион минус рафтага ира ай куричко ди якни мошина ойлика надидем братан. Ҳама почоҳон тара. Ҳама почоҳошон тара. Ба ҷои раҳмат хоҳашон гомамхали кардан. Ина братан ба номи худо мурдаста мошина ман худам шикоятам давида гирефта рафта паспорта омайда дасти ҳамя. Ина ҳаматон бачаҳо ина як шонка кина ҳаматон як сухани кина илтимос айшуд. Ина камерачи маю ме ягон проблема боша маю. Салом алейкум бародаро. Мо посолство занг задем, посолство Санкт-Петербург. Се номер дод, ягон таш атчад накардам. Ба номи худо мо тоҷикем. Чӣ хеле мо дар ғарибием бародаро. Шумо худтон фаҳмен охи. Зиндагиам очаш ягон почам тара. Се мошид ман ягон чина ягон сум надодиам. Якини мошид. Ду рӯза мо ягон чина. Галзан ки ай гав мезни. Галзан. Бобой ниёзо. Таго мо хтона уважат мекунем биё. Зам биза керим ада истода дар даҳан шумо бо. Дар даҳани мурғ мегӯӣ охи биё. Галшид. Галзанет биё эй. Ина адел ина адел пеш адел даи. Биё. Галзан. Ина мо бачаҳои тоҷик катӣ. Калинский районе. Дар Санкт-Петербург. Калинский база да кор мекунем. Ҳамагӣ 40 нафарем. Айбайни ҳам 40 нафар дар склад чӣ ҳодиса рух додаги ҳеҷ кана медонам. Дар вақти ҳамин ҳодиса шефи ҳамин склад милисора файро кард. Грузчикоро угражат кардеста ки шумо бори склада дузидеда ки кори ҳама саркучикои хичона. Ина тоҷикоро нигоҳ кунед ҳамаш дар адилен ина нишонте. Паспортои ҳамара гирифтагиам мора дар мошин маҳкам кардан дар валда ки ҳаво намедоҳад. Ина бача қариб бумбра. Ози паспорт шумо дар тан донеста? Паспортои мо гизина тан иличе мози дар майдон. Бора паспортон агитан ин бачара хулд кардан хати моя ҷоя. Ина борон набине, борон боридеста. Айбаён илтимос кардем ки дара бишком ардак мебра намекунем қадри тоҷика бичия. Посолство занг задем атичат наметия. Мега ки тоқат кунед ина ҳоли бача. Ва видеоролик мекунам посолство мо дастгирии мардуми тоҷике. Се та номер ба номи худо интернет ёфтем занг задем. Ягон аз атичат намекунам. Чӣ хеле даст кунем братано ойли ки хитона барзани хитона намхали канан чӣ хеле мешем. Ба номи худо ҳаматон ку шиками хитона фикр мекунед. Намедонем ки дар инҷа мардуми тоҷики хеле азоб кашидеста. Барои отишагон барои тоҷик ман сари отишашонро мегӯм. Дар киси апашон мегӯм. Фаҳмидӣ? Ина снимат кардӣ братан? ҳамаш снимат ай газане чие мегӯм? Сахранита ҳамаш. Ягон Калинский район. Адели 21 братан. Шид ина адел. Чӣ мехоҳӣ? Адилени 21. Кондратевский ном дора. Кондратевский проспект. Угражат кардам братан, угражат кардам дарамам на. Ҳамата мегирам. Афаймине дам ин дизак кардам. Худам дараш кардам. Қариб бумбра ба номи худо скори падавӣ гуфтум ҳар директора паспорто дар дасти баёя. Намедонем чикор кунем. Раиса билад ина хитон билад предгумит кунем братано. Вот посолство по-любому. Инай братана ҳолша бине. Нигаҳ кунед ше майла ҳама ира нигоҳ кунед. Биё галзан ки ай гав мезинад? Ниёзов, ягон сухат Ниёзов. О шит. Всё уже.